ассалому алайкум бародарони азиз, созин хубен? Ҳама каса саломатитон хубе? Бачаҳои чайҷон, ҳама каса якдунаги лайка меҷақем ва видеои моро имрӯза курса тамошо мекунем. Бародарои ҷон, як хушхабар дорам ки курс хеста ба диабет ва имрӯз 25 апрел соат 4:59 ба вақти Москва ва 6:59 ба вақти Тоҷикистон. Бародарои ҷон, 1000 рубли мо хеле ки ҳаматон мебинед, 1000 рубли мо 166 сомон ва доллар бошад 13 доллару 39 сент. Евро 12 евро 48 аз 10:48 ва курси туркӣ бошад 197 лира, курси узбекӣ 150939 сумми узбекӣ. худованд ҳар як шуморо дар ин моҳи пури файзу баракат, моҳи шарифи рамазон сабр бита ва бародарои ҷон, ҳамаатон подписатсия кунед, ҳамун колокольчик канала гирён кунед ва фикрҳои худатон дар комментария бинависед. раҳмат барои дастгирии ҳаматон.